салом алейкум дӯстони азиз. созед нағзен саломатиё хубай духтарако магазини 1001 майдачӯйда омадагем тарафи пажарка сеюм дарвоза ҳафтум қатор ҳамқа навинкои фасон овардаган ҳози якта ба якта нишон метем. ҳам дона доранд, ҳам обтоби доранд, ҳам даставка доранд, ҳам хоҳен биён айпеш бинен хитон. хулас духтарако нигоҳ кунед чихе коврикои фасон овардиян. инам ино бештари ҷода 80 сомон леки иҷада 35 сомонӣ омадай диден. Инами қадараш 35 сомон. Ира барои детскитон гирен хушрувай, барои насадико мегиран. Беҳад чизи нағзай духтаро коврик мана марҳамат 35 сомон. Ана баъд бо калонош ҳастай. Кубикош калон диден духтаро. Ино 55 сомон качествошонда гап нест. Ина хоҳишмандо даставка хоҳен даставка. Омадан хоҳен биёен айпеш хитон бинен. Беҳад хушрӯ. Ана баъдан бо ҳастай намхевая омадагия 170 сомон. Намхе термосои калон. Чойҷушо нагуфти гапо. Ана диден духтаро чихе хушрӯчан. Ана подставкаҳо омадагия. Ина намуд подставка 25 сомон. Ана и размериш ҳастай 35 сомон. Мана бинен и размериш бо хеле калони хушрӯай. Ина и сатилои фасон омадай ё чанди бошанд? 50 сомон 70 сомон барои ваё мегирам бисёр офисо. Ё чанд сом? Ана и 40 сомон. Бинен чихе хушрӯ иҷа бор бисёр омадагия то охири навора тамошо кунен. Ҳамаша якта ба якта ҳози бо нишон метем. Ана баъд комплекто духтаро ина хитшон бай доранд диден савоку ҷоруб 30 сомон. Мана чанд та расветкай беҳад комплекти хушрӯай 30 сомонӣ ҳамаги. Марҳамат иҷада бо ҳаст дигар намуд подставко боринав подставко ҳамаш 55 сомон. 35 сомония. Подставко 35 сомон хушрӯай ба дего омадагиай. Чанд намуд дег омадагиай духтаро. Марҳамат ина 180 сомона. 130 сомона. Ана баъд бо ҳастай сковородкаошон 120 сомон, 130 сомон сифатҳои нақс 100 сомон, 110 сомон. Мана инош бо 80 сомон. Мана диден чихе дегу анами хел сковородкаи фасон дар анами магазини 1001 майдачӯйда. Ира бинен духтаро чих фасонакан аҷоибот нархшон ҳар хел духтаро чихеле ки диден гуфтум ки кадомаш чанд сомон аз ҳами 80 сомон сар мешава нархошон. Ана баъдан чизе ки бисёриё мепурсанд анами намудай агар дар хотир дошта бошед ман иёра реклама кардаги будам ролик карда нишон дода будам. Аз ино мо худмон шахсан гирифтем. Анами 160 сомонаша ҳавлида беҳад хубай. Ино шланган духтарако марамат 37 метра 160 сомон качествои зури зуршай. И хелиш бошад аз ами 55 сомон сар мешава. 22 метраш аз 55 сомонӣ сар мешава. Ина марҳамат агар дар кор боша касида омада айпеш бинед ё ки нависен даставкатон кунан. Ана бинед духтарако намхе чойникои фасон омадагиай диден ина и моделиш 35 сомон қафасон ино 35 сомон. Ана инош бошад 40 сомонӣ. Мана марҳамат хоҳишмандо биёен. Ана баъд бо 40 сомона дастархонои хушрӯ омадагиай. Ина лавошон турдорак. Ина ино ҳамаш гулои ҳамиай. Диден дастархонои фасонак омадагиай. Ино медонед размерошон 1.5 ба 2.20. Ана 40 сомон 1.5 ба 2.20 беҳад хушрӯ. Ана инчунин набори бакаласта 115 сомон. Диден чихе хушрӯ подставкаш катияй. Ана подставкои ҷудогонаям дора, бакалои ҷудогонаям дора. Ина каседа дар корай бакалаш 12.5 сомон. Ай чанд та расветка дора. Мана и расветка, и расветка. Ана баъд подставко. Подставкои холиш чанд сомай? 40 сомон будай подставкои холиш. Мана диден духтаро чихе вариантои хушрӯ бисёр омада и дафаш. Ана ино 7.5 сомон. Марҳамат ина чанд намудаст 7.5 сомонӣ. Обнӯшако. Мана и обнӯшакои калони хушрӯ 15 сомон. Ана иношам 15 сомон. ҳози то охир навора тамошо кунен 10 сомонашам ҳастай нишон метем. ё чанд сомон? 5 сомон. ҳами 5 сомон. духтарако нигоҳ кунен мевагирак 5 сомон. чихе нақс 5 сомон беҳад нархи хуб. И бакало чи 7.5? Бакалошон бошад 7.5 сомон. Мана
بیاین با یک بار خودتون تماشا کنین. خلاص جدا همه نمودنم خیلی زوبچیسکوی نوینکا اومدگی 7.5 سومونی салфеткаҳо омадагӣ ина 10 сомон ҳар хела корча омадагӣ корча 5 сомон 10 сомон ина наборшай 10 сомон корчара ина нигоҳ кунед 6 та дорада набор 6 та дора 10 сомон чанд та расветкай айно донаш 5 сомон ана бад 35 сомон ҳамин набора нишон кин ина новинка омада 35 сомони духтаро марҳамат беҳад як органайзери хуб барои мову шумо мана 35 сомони чанд та расветка дора инаям 35 сомоная мана ин моделшам новинка 35 сомон иҷада бо ҳастинехе органайзеро на контейнеро 35 сомон ино чанд та дора на 30 сомон чанд 3 та дора 30 сомон духтарако и тарафа бинен иҷадаям ҳастай мана иҷада стульчик партачора мепрсиден партачо чанд сум шудагия 65 сомон ҳама намудуш омадагия мана чӣ рисункае ки дар корайтона инам хе партачои хушрура метонед аз иҷа пайдо кунед бозори кормон тарафи пажарка 3-м дарвоза духтарако мана биёен бо айпеш бинен 7-м қатор мешава баъд вая омадагия хе стула омадагия ина 75 сомон ина инош чанд сумиян 35 мана ин моделош бошад 35 сомон хулас духтарако беҳтарин новинкаҳо пасуда низ новинка бисёр омадагиай марҳамат ина пасудашо наози нишон метем ино чанд 30 сомона кришка дора шишагӣ бинен чихе хушрӯвай ятша хеле бардор киҷон ина ози бардоштам нишон метем бинен духтарако 35 сомон кришка дора шишагӣ фасонак ана баъдан ҳастай ана ин намудо бори новинка 12.5 сомон анаи тарелкаш чанд сумай инаи размераш 10 сомон иш анаи 12.5 сомон новинка инаи калона 15 сомон иҷада инчунин ҳастай нимкосаҳо 12.5 сомон косаҳо ё нимкоса не косаян 12.5 сомон ана ҳаст бо иҷада нигоҳ кунед 15 сумара бинен ази бо аз ҳамин модел калонои асартигиракаш ҳастай 30 сомон айҳози нишон метем ина нигоҳ кунед 30 сомон 15 сумаш буд ина бо 30 сомонаш ваяй асартигирак хушрӯ ина ино калонан 15 сомони мана нигоҳ кунед 30 сомон инаи 12.5 сомон ҳаст инчунин анаи модело ё калони хушрӯан и ай косада калонай нархаш 15 сомон мана инаёшам фасона бори нав 15 сомон духтаро инаи косаошон хушрӯ и косаотон чанд суман нигоҳ кунед духтарако и чанда 15 сомон мана нигоҳ кунед чихе хушрӯ аз и тарелкаша нишон додем ина косаҳош 15 сомон шумо метонанд ки комплект кунед духтарако комплектҳои фасон мешава инаи тарафа бинен ҳамаш косаҳои новинка мана 15 сомон анаи тарелка инаи размери калонаш хушрӯае хеле чиқракай 15 сомон мана нигоҳ кунед косачаҳои фасон бисёр омадагия ина инош 12.5 сомон ира бинен чихе фасонай ана инош 12.5 ина инамуд косаҳош бо 12.5 сомонӣ ино чанд суман 15 сума ина шишагиёш 15 сомон и қисмда бо 25 сомонаш ҳастай ана инош 35 сомона ҳастай ана баъдан бо ҳаст инчунин инаи новинкаҳо 7.5 сомона нигоҳ кунед чихе бисёр омадагиай ҳамаш новинка 7.5 сомон донаш беҳад моделакҳои хушрӯ мана хоҳишмандо рақамошон ҳаст дар рӯи экран доставка хоҳен ё ки омада хутун айпеш диданен марҳамат биёнам бозори корбон тарафи пажарка 3-м дарвоза 7-м қатор и тараф боша духтарако нигоҳ кунен тарелка пиёла чӣ намуде ки мебинен 8 сомонай мана нигоҳ кунен 8 сомонои фасон беҳад гулакҳои хушрӯ пиёлаора бинен охе чихе фасонакан мана 8 сомон ина новинка 8 сомон хушрӯай духтаро айпеш ина кадо меша ки мегирен 8 сомонӣ тарелкаҳоям интихобш зиёдай диден
чихе тарелкаи фасон бисёрай. Ина пиёла, тарелка. Ина пиёлора бинен бо новинкаҳора. Мана. Диден? Хушручаян 8 сомони духтаро. Тарелкошам бисёрай. Модел хулас беҳад зиёдай. Ана и подставкара бисёриём мепурсан барои нигоҳ доштани сабзавот. Мана нигоҳ кунен. 80 сомон беҳад качестваш нақс. И калоншай. Аз ин майдоршам нишон додем. 35 сомон буд. Айна ин модело бошад 80 сомон. Ана баъдан бо ҳастай духтарако графинои навомадагиай. Мана 30 сомони. Ана и бакало 7.5 сомон калонан. Ина инош 5 сомон. Иҷада графина бинен чиха бисёр омадагиай. Аз 20 сомон сар мешава. Ҳам шишагӣ, ҳам пластмаси. Мана моделоша бинен чиха бисёрай. Аз ами 20 сомон сар мешава то 30 сомона. Мана. Аҷоиб. Моделои фасон. Иҷада игрушкоям бисёр омадагиян. Диден? Наборан 10 сомон духтаро. Набори сабзавот, набори ина мисол песочница. Амино ҳамаш 10 сомони наборои хушрӯ. Ана баъд ҳаст иче? Ина ира духтаро бисёр дар рекламаҳо буд ку барои шуштани тиреза. Мана марҳамат дар ин магазин омадагиай 10 сомон. Марҳамат ина чанд табо ранг доштай. Беҳад удобнияи 10 сомони ҳамагӣ. ҳатман омада бо айпеш хитон як маротиба борошона бинен. Боварӣ дорам маъқултон мешава. Ино футляра на? Ина футляр барои шоткаву зубной паста духтаро бисёриё мепурсидан. Марҳамат 10 сомон. Мана чанд моделай иям. Ва вешилка омадагиай. Вешилкаи хушрӯ ҳам детски, ҳам калон. Ино чанд сомон? Пачкаш 5 сомон. Чанда дора я пачкада? Ина духтарако нигоҳ кунен 4 та дора. Пачкаш 5 сомон. Чиха хушрӯ. Качествашам зурай духтаро. Марҳамат бо биён айпеш як бор хутон бинен. Ина размерои калонам ҳастай. Майдаҳошам ҳаст. Ана баъд бо ҳастай инами намуд ва ё зажимо 7.5 сомона. Калони фасонан. Кори дастӣ доранд бо. Ана ина бинен соатҳои 60 сомона ҳаст. Ҳамаш яхелая? Ина 60 сомона соатҳои хушрӯ. И чи ай 30 сомона? Ина освежителои вай омадай. Фасоно духтаро. Ози то охири навора тамошо кунен. 10 сомонашам ҳастай нишон метим. Ина ин модело бошад 30 сомон. Лампа барои кӯдако бисёриё мепурсан барои дарс тайёр кардан. Ина 30 сомони нигоҳ кунед чихе моделои хушрӯш омадагиай. Иҷада бо ҳаст дигар моделошам. Мана 30 сомон. Ира бирен чихе бисёрай. Кадомеша мегирен 30 сомон духтарако. Ина падушкора бинен болишчаи хушрӯ омадай. Чанд модел омадагиай. Ози биненда чихе моделакош бисёрай. Нархошон 20 сомонай. Мана чи ранге дар курайтона духтаро аз иҷа пайдо мекунен. 20 сомони беҳад удобни хушрӯ стилалкада ба ҳазур мешувен. Мана каседа дар курай. Аз ин моделоям дар магазини 1001 майдачӯида омадагиай. Ина чандай пришипка? 7.5 сомон пачкаи пришипкаи калон духтаро нигоҳ кунен. Чихе фасон. Иҷада бо ҳастай хеле гӯшмонако, абадок, тӯб, ҳамаи чи ҳаст барои фарзандои шумо, барои хонаи шумо. Хулас ҳама чи пайдо мекунен. Кадбонувои азиз, ҳатман омада бо як маротиба хитон тамошо кунен айпеш. Пасуда, интихоби пасуда беҳад зиёдай. Аз 8 сомон сар мешава. Баъд ина нигоҳ кунен. Ин моделош бо 10 сомонаҳош. Чи хеле дидед у Аделда 8 сомона ҳам пиёла буд, ҳам тарелка буд. Ана ин тарафа бинен. Алака инош бо 10 сомонай калонан. Мана бинен. Аз инош мо метавонед комплект кунен. Аз и косаошам ҳастай, ним косашам ҳастай. 4 та чиз дора. Метавонен ҷудогона харида комплект кунен. 10 сомон. Мана тарелкаи калон, калони хушрӯ 10 сомони. Ҳамаш гули новинка. Бисёре аз ино пиёла доранд. Пиёлаоша метавонен ҷудогона гирифта комплект тайёр кунен. Мана сифатошон беҳтаринан. Ҳамаш чинияи сафол нестанд. Мана кадом моделе ки шумо дар кораи доставкаям доранд. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Ана ин нимкосаҳора бинен духтаро. Иқа нимкосаҳои хушрӯ омадай. Гилош ҳамаш бо новинка. 10 сомона нимкосаҳошон. Ин на косае, на пиёла духтаро. Мана бинен иқа фасон иш.
мана 10 сомон духтаро. Ана ин моделиш фасон диден 10 сомони. Ҳатман омада ина иша нишонтен. Иша бинен бу духтаро чӣ хушрӯ. ҳатман омада ай пеш бинен боварӣ дорум маъқултон мешава. Мана ним коса 10 сомон. Ина моделой беҳтарин. И тарафдаям ҳастай. Ёшам 10 сомона. Ина чака гирифтанак, зверабой, ним коса хулас. Ина миёшам 10 сомон. Ин моделошам 10 сомон. Модел бисёр дора. Ҳамаи ҳамино 10 сомони. Агар ба ҳазур бошед бо биёен духтаро ай пеш тамошо кунен, интихоб кунен, боварӣ дорум маъқултон мешава. Баъд фартукои хушрӯ омадаги ё чанд сомон? Кожани фартуко омадай 10 сомон. Ино чиян? Сумкана. Ино ёям 10 сомон. Ина 10 сомон. И кухнида барои кухни мемонен. Ина нигоҳ кунен чӣ хушрӯ. Аҷоибот 10 сомон. Салфетко ҳаста? Ҳамаи чӣ ҳаст духтаро? Аҷоибот. Освежитель бисёр омадай духтаро. Нигоҳ кунен чӣ освежителои фасон 10 сомони. Ина ин моделош бо новинкая на? Мана марҳамат хоҳишмандо ира бинен охи. Чӣ освежителои хушрӯ омадай 10 сомон. Каддо меша ки мегирен. Марҳамат ҳам доставка доран, ҳам метонен омада хитон бинен ай пеш. Ҳамаш 10 сомони барои шумо. Ана ҳаст обнӯшакко, ҳаст набхе баночко. Иноям 10 сомия на? Ана ино ҳамаш 10 сомон. Бинен чанд та ранг дорад. Инаи моделоям 10 сомон. Обнӯшак бисёр ай духтаро. Тобистона мисол зимистона кадом модели дар корайтона пластмасси шишаги ҳамаш 10 сомони. Марҳамат бо омадахтон аз наздик як бор бинен боварӣ дорум маъқултон мешава. Иқа хушрӯа ин новинкаҳо. Ино чанд сомон? 10 сомон. Бинен иқа бакалакои фасон омадай. Ина иноша бобинен. Аҷоибот. Ҳамаи ҳамино 10 сомони бори нав духтаро. Ина касе да бакал дар кор буд. Ина ин моделошам ҳастай. Ҳамаи ҳами 10 сомон. Ино да бо духтаро ва ёшам ҳаст подставкаҳои ҷудогуна ҳаст. Метонен гирифта комплект кунен. Подставка 40 сомон ай донаш. Анай бакалош ба хушрӯ ай диден. Ка хушрӯ бакалои фасон омадаги ай идафаш. Ина нигоҳ кунай комплект кардагиам. А комплекташ чанд меша? 100 сом. Комплекташ 100 сомон мешава подставкаш ка духтаро. Леки хоҳен ки хитон ҷудогуна гирен. Пас биёин ина подставкаш 40 сомон, бакалаш 10 сомон. Ай пеш тамошо карда интихоб кунен. Мана нигоҳ кунен чихе обнӯшакои хушрӯ. Ҳамаи ҳамино 10 сомон ай. И чи ай? Барои равған гирифтана и қафасон и чанд сомон? 10 сомон духтарако нигоҳ кунен. Ҳамира бисёриҳо мепурсидан. Ҳатман биёин ина ин магазинда омадаги ай магазини 10 сомон. Ина нигоҳ кунен 1001 майдачӯида дар анами магазини Корвон. Тарафи пажарка. Ина ин тарафа бинен бо. Тарафи пажарка духтарако сеюм дарвоза ҳафтум қатор. Ина баночко барои спеси ё чанд сомон? 10 сомона. Иям чанд намуд дора 10 сомони. Шакаргирако ҳастай духтаро. Лошка доран ино бо 10 сомон. Ина ин моделшам ҳастай. 10 сомон. Бакало бисёран диден духтаро. Ина ин бакало ҳамаш 10 сомони. Бакалои калони хушрӯан. Ина ин косачаҳошон фасон диден. Контейнер чой хушрӯ. Кришка доран бо 10 сомон. Ишама? Ишам 10 сомон. Хулас биёен бо ай пеш тамошо кунен. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Достони азиз бори новинка омадагиай нигоҳ кунед нами коробкош ҳамаш бори новинкаяй. То шумо омадана бо ҳамин ҳама ино ҷобаҷо мешава мебинен ки чӣ қаборои фасон омадагиай. Як бор дигар такрор мекунем. Ин навор аз бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ҳафтум қатор пешниҳод гардида буд. Хоҳишмандо хоҳен биёен ай пеш тамошо кунен. Хоҳен нависен доставкатон мекунан. Нигоҳ кунен салфеткаҳо аз 5 сомон сар мешава. Ина ин моделош чанд сомони полотенцора? 20 сомон яктиша мекушоен. Ози кушода нишон метиҳан. Нигоҳ кунен бори новинка 20 сомон калонакан. Марҳамат ира бинен чихе калони хушрӯ 20 сомоне. Мана марҳамат духтаро беҳтарин нарх. Иҷада рисунка бисёр дора. Ҳамаи ҳамин 20 сомони. Мана полотенца беҳад бисёр омадагиай. Ҳамаи моделош аст. Ина ин моделош бо 3 донаш 10 сомон. Ана инош я пачкаш 10 сомон.
من این کامپلکت اومدگی اینو چند سومن 45 سومن 45 سومن یگانجا توفه هم بریم بهترین توفه میشه و دخترو ببینین چند تا رنگ بده با من ایورا ببینین خیلی اینقدر چیزا که خوش رو اومده این دخترو حتما اومده ای پیش تماشا کنین انا اینو با خوشروی کودک برای آبازی درونده نه این چند سومن 30 سومن 30 سومن ای پالاتینسای детский دخترو این کامپلکت ای این چند سومن 25 سومن این کامپلکت فسونیش ببینین عجیب خوش رو هم ارزان نرخش دخترکو حتما اومده ای پیش تماشا کنین این چی ای پایستی کودک میکوبن 10 سومن 10 سومن نگاه کنین چه خیلی چیزی در کاری برای کودکو یا دونش 5 سومن 5 سومن بوده دونش 10 سومن دخترو پچکه داده تا دوره 10 سومن خلاص بهترین نوینکوها در مگزین 1001 میده چیده ای چیه؟ ای برای وای سر بده من سر قوق کردم خلاص نگاه کنین 10 سومن برای خوش رو اومده ای دفعش دخترو حتما بیاین اگر امکانیت اومدن داشته باشین با حضور خودتون تماشا کرده انتخاب کنین لیکن اگر اومدن نتونین پس رقمشون هست در روی اکران نویسین چی دونه چی اپتم همه نمود دارن نویسین شما دست افکا میکنن باقی سلامت باشین خیر